ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошиниҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2107 сарфшудагӣ то Mercedes Benz класса мебошад ки мошинҳои шумо ҳаме ки гуфта будем дар ҳамин ҷо ҳам ҳастад. Комментарияда нависа будем, ҳам мошиниҳо ҳам ҳастад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 158 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шавад, дар видео лайка биҷиқам. мо мегзарем ба мошиниҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Dutia ки соли бароишаш 1996 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Данғара. объём моторш 1.6 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передачи механикае ки нархи мошин 24000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сирх аст, кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. боз чахчах гуфтагия мекунем. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Audi Sad соли бароишаш 1993 ки дар ҳолати нормалне қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём моторш 3.0 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передачи механикае ки нархи мошин 11000 сомонӣ аст. ранги мошин мокри асфалтай, кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видео лайка биҷиқа ки мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшӣ. сеюм Mercedes Benz S-Class соли бароишаш 1996 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём моторш 2.0 литр ки сӯзишвориш бензин газай, коробка передачи автоматика, нархаш 40000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сервисия, кузаш сидан. мошин чихеле ки мебинед тозак чоткача. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. гази евро 4 дорад, электропакет дорад. бад агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Hyundai Starex соли бароишаш 2002 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём моторш 2.0 литр ки сӯзишвориш дизелай, коробка передачи механикае, нархаш 25000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сервисия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. панҷум ваз 2107 соли бароишаш 2000 сол мебошад. дар ҳолати нормални қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём моторш 1.5 ки сӯзишвориш бензинай, коробка передачи механика, нархаш 10000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, аккумулятор надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Opel Astra G соли бароишаш 1999 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. объём моторш 1.6 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передачи механикае ки нархи мошин 27000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сервисия, кузаш хачибек. мошинча ҳамаи ҷо 100% ягон камбудӣ надорад. абагрев сидени мебошад, кондисионер дорад, задни камера, монитор дорад. боз агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум
Opel Hatchback соли бароишаш 1992 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. авиомотораш 1.6 литрае ки сӯзишворӣ бензин газе. коробка пердач. механика нархаш 20000 сомоние ки ранги мошин кабут аст. мошинча ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. пул дар кор шуда бароям қам мефурӯшанша. агар харидори аниқ бошад боз арзонам мекунанд. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 8. Opel Zafira соли бароишаш 2001 сол мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.6 литрае ки сӯзишворӣ бензин газе. коробка пердач. механика нархи мошин 41000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сиёҳ аст. мошинча ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. срочно фурӯхта мешавад. алишия масе ба мерседес. д электропакет дорад. 4 баллони нав дорад. ҳуҷҷатош нав кардагиаст. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 9. Chrysler 300 соли бароишаш 2006 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 3.5 литрае ки сӯзишвори бензинае. коробка пердач. автоматика нархи мошин 140000 сомоние. мошинча ҳамаи ҷош 100% чихеле ки дидесен тозаака ягон дард надорад. алишия масе ба ягон мошин. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 10. Nexi Daiwo соли бароишаш 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.6 литрае. сӯзишвориш бензин газе. коробка пердач. механикае ки нархи мошин 12000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сервисие. кузаш сидан. мошина документош 7 моҳи дига сурок дорад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Vaz 2115 соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.6 литрае ки сӯзишворӣ бензин газе. коробка пердач. механика нархи мошин 15000 сомоние ки ранги мошин сиёҳ аст. кузаш сидан. мошинча ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. 12. Toyota Runner соли бароишаш 1999 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 3.4 литрае ки сӯзишвориш бензин газе. коробка пердач. автоматика ранги нархи мошин 55000 сомоние. ранги мошин сафед аст. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. Kia Avila соли бароишаш 2009 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1 литрае ки сӯзишвориш бензине. коробка пердач. автоматика нархи мошин 57000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сирха. мошин айвагона ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14. Opel Astra G соли бароишаш 1999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.6 литрае ки сӯзишвориш бензин газе. коробка пердач. механика нархаш 35000 сомонӣ мебошад. мошин состояниш зури бада камтарак наружка кор дорад. алишия се ба мерседес сечка. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15. Vaz 21
10 соли барояшаш 2017 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе авиоматораш 1,7 литраи сӯзишвориш бензин газай коробка передач механикай нархи мошин 28000 сомония ранги мошин сервисия кузаш сидан мошинча ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, навъаи Москва овардагия краскаш хадавоиш радное. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо 1 сола ҳуҷҷат дорад. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад дар ҳамин ҷо. хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед.